ассалому алайкум дӯстон ва ҳаводорони сомонаи раим продакшн. дӯстони азиз, умедвор ҳастам ҳар яки шумо тансиҳату хонобод ҳастед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. ҳазор раҳмат барои дастгиритон, барои пешрафти кори мо. як лайка дарег надорем. дӯстони азиз, имрӯз як бародари азиз мона дар анами бегаҳ дар Москва барф сар кард. як бародари азиз мона мурдаша тоҷикистон роӣ кардем. ҳазор раҳмат ба шахсиятҳое ки дастгирӣ карданд. бисёр корҳое мешавад ки дар рӯи экран бироварда намешавад. ҳазор раҳмат ба ҳар як шахсият ки дар ҳамин корҳо саҳми хушона мегузаронад, хусусан ба як-ду ҳоҷи бародари бозори Садовод ва Люблиное ки ҳамин воқеа шиду пешниҳоди ҳамуно кардан. гуфтанд ки дударҷон бе камера бе ҳичи навор кунед, вай кунед, роиш кунед. агар хоҳед дар ютуб як эфир кунед, дар ҳаққиш дуо кунед, дигар ягон чиз дар кор нестай. ина бародарони азиз, барфам майда сар карде сай ба ҳамун бародаро ва ҳамун шахсиятҳое ки ҳамин корро ташкил кардан ҳазор раҳмати калон мегӯям. дӯстони азиз, як чиза ба сами ҳамат бразтонум 125 нафар 136 нафар эфир ден. я лайкира бизанед, худованд ҷоша ҷаннат куна. мо нав гаштем, мо медем бисёр шахсиятҳое ҳастанд ки барои самолёт пул кор кардан мехоҳад. бародарони азиз, ширкати Somon Air Тоҷикистон тасмим гирифтагие ки тамоми мурдоҳоро бепул мебарад. фақат барои ретуатор расходе ки мешавад, барои ҳамуно шумо пул метен. барои ҳамун 25 000 рублай, 35 000 рублай чанд рӯзе ки дар морг меса, барои ҳамун метен. илтимос, барои дигараш ягон шахсията пул натен. самолёт бепул мебарад. ҳар як шахсиятҳое боша, аз куҷое боша, набоша, Москва бепул мебарад. ба ҳамин хотир бародаро, ҳама вақт як воқеае мешавад, метавонед ки сарҷамона бикунедш. бисёр шахсиятҳо пайдо шид. ҳамин нафареро ки ман ба сами шумо мерасонам, дӯстони азиз, дар кадом стройкае ки дар куҷое ки кор мекунед, ҳатман як адреса да бародарат бите, як адреса да бародарат бумон. ба кадом хотир бародарҷон ки як воқеа мешавад, ба ҳамин бародарро ки ҳамин воқеа шидагӣ буд, ягон номери телефон, ягон адрес надорад. барои ин кофтани ёфтан қинай. ман медонам як рӯзи вазмин, як рӯзи пастайде ки бародаро барои ҳамон як каса шинос ки ман фалон ҷои Тоҷикистонам, хай ними адресои ман, ними номерои телефони ман яке гуфта намешавад. крайни сулучи ҳамин чизоро бикунем бародарҷоно. як хел вообще адрес надорад, ай куҷо буданаш, чӣ будан набуданаш номаълум ай. ин як чизе ҳаст ки иншалло осонӣ ба шумо меёрад. ин мурдан фақат оқибат ки ҳама ба ҷамъбаст шидан нест бародаро. ай пишти шумо падаро модаро шахсиятҳое ҳастай бародаро, илтимос месӯзанд, мегӯ хай ҳар чӣ ки боша набоша мехоҳам ки мурдаша Тоҷикистон биёрам бародаро. ба ҳамин хотир 220 нафарем лайка биҷиқен, беҳтарин кор мешавад. ба кадом хотир ки савобияташ дар шумо ҳам мерасад. бародарони азиз, дар ҳаққиш дуогӯ мешавед. хубай, беҳтарай бародаро. ҳар кадоме ки дар ғарибӣ худованд нигаҳбон боша, беҳад кина медонам ҳозир дар ҳамин вазъият беҳад кина. ҷоша рост мегӯям, каш зинда ва ширало чӣ гапай бародар, ҷояшро ҷаннат кина. салому алайкум бародар Рахим, Москва дай бародарҷон. ҳо Москва даем. ҳазор раҳмат ба ҳамон нафарое ки ҳамин хел мекунанд. бисёр корҳоро мешавад бародарҷон, лекин илтимос кори накунед ягон шахсияти дигар барои шумо бисӯзад. хоки потон мешавад. ҳамон бародар дар стройка кор мекардай, ай чердак меғалта мия, ҳамин пушти сараш мезана, рагш мекана, дигар пол дига бесаздани охи бародарҷон. дигар дар он ҳолат намедонам бародаро чӣ кор кунам, пеши ки бравам, кира бихапан. як моменте ҳаст ки ҳар рӯзе ки дар морг меса, ин проблемае. баъд бисёраш мегӯянд ки дар морг намешавад нуша тоза накунанд, нагиранд. то ҳамин рӯзеро ки чанд касеро ки мо роӣ кардагем, беин намешавад бародаро, мекунанд. ҳамин қадар мегем бефоидае. мегӯянд ки хай гапи хушона сир мекунанд бародаро. касоне ки дар морг рафтагиянд, дидагиянд, мефаҳманд ки чӣ хел кинай, чӣ хел азобай бародаро. илтимос аз ҳамат хоҳиш ки беҳтарин шен, иншалло ки Somon Air бепул мебарад. ҳазор раҳмат ба ширкати Somon Air, ҳазор раҳмат ки ҳамин қадара барои мо бародарони ғариб, ҳамин бародароне ки ҳамин воқеа дар саршон мия, ҳамин чиза бепул кардагия. вагарна барои ин пули зиёдӣ медонӣ, ҷоеда ки 10 000 будан 40-50 000 туман мегиранд. фақат илтимос дар стройка кор кайсен. ҷояшро ҷаннат куна. омин. зинда бош. чӣ гапай бародар, ҷояшро ҷаннат куна, ҷояшро ҷаннат куна. ҳазор раҳмат калон бародарҷоно. ина аллакай модам алҳамдулиллоҳ сафедии барфи насар кард. дар инҷо омадем, ай метро бромадан то хонара. ҳамира хостум ки ягон зубор пубор ягон чӣ кардагӣ нестем, намекунем бародаро дастгирӣ кардан. фақат як дуои шумо, як сухани хуби шумо, як дуои беҳтарини кардагӣ шумо, иншалло ки хубу беҳтар мешавад бародарҷоно.
چی گپی برادر جوش جنت اکجان الله جوش جنت کجا خداوند او را جوش جنت کنه در کینه اکثر خدا که در کینه در کجای خود برادر در مسکو برادر جانم در فدراسیون روسیه در کجا بودن نبودن ما برادران مهم نیست مهم یک جای بودن ما 172 نفر افیر داریم دوستان عزیز این یگان سوال یگان فاهم باشه حتما گپ زدم من جواب میگردانم ان شاء الله تو قدر امکان افیر کو تو حق کنیم که برادران بدرن ببینن در حقش دعاگو باشن سلام در خطون احتیاط کنین هزار رحمت یمنه برادر شما خطون هم احتیاط کنین که هر یک شخصیت که نهایت یک 63 نفر در همجه خطون یک بار در سمیه خطون ببینن که ای همه ستون خاندان شما با کدام خاطر که در یک نفر 10 نفر خرانده پوشونده است اگر شما خودتون ای دست بتین 10 نفر دیگر ای دست میره و برادر جنو التماس احتیاط کنین بسیار کارو در ریسک نکنین قین کارو قین هستی لک به هر حال میگن که احتیاط نمی حیات یک کم بیش اهمیت بتین خوبتر بهتر میشه و مرگ از ما وابستگی نداره لک هم قدمی که در ملک غریبی 5 وقت نماز تبخون ان شاء الله که خداوند از همه چی حفظ میکنه برادر جان فقط کاری نکه که ای پشت هر یک کدام ما و شما آبی دیده پدر مادر برزه و همه وقت قامت پدر مادر خم شوه با یک مردم با یک نه بسیار نفرای برادران ما هستن که با بعضی کارها پاکیزه زندگیشون واگون میشن پشت محبت میشن چیکارو میشون ما در اینجا اومده مهمونیم خانه‌دار چیزی میگه باید ما همراه اجرا کنیم گپ زنیم قرار کنیم مقصد با گفته همو بکنیم برادرها که فقط وزنی نشوه اگر ما یگان گپ خطا پس بلند باشیم از همه عذر بخش زیاد برادرها شاید که دستر احساساتی میگن چی گفتم عذر برادرها کوئی هر کدام میشم بخشش الله حفظ کنه یا لایک کامنتر در حقش دوره فراموش نکنین کسانی کانال را ابونه نیستین ابونه شین ان شاء الله که کارهای خوب و بهترین در پیش برادران ما خداوند نگهبانتون برادران عزیز ما خداوند تمام مردگان را شایسته جنت طریق رحمت کنه کسانی که در همین روز و ساعت در همین دقیقه بیمار کسلی و چه پرابلم داره خداوند مشکلش آسان کنه ان شاء الله باوری دارم که از همه بهترین شخصیت الله مهربانه میتونید در تا با یگان رفیق برد نه که حاضر یگان کس با یگان کس وفادار شدن نمیتونه خیر دوستان عزیز جزاک الله خیر که 155 نفر افید دین لایک هم کنین الله حفظ کنه